ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Суннатуллоҳ, додари азизу меҳрибонам, иҷозат фармо зодрӯзатро бароят муборакбод бигӯям. Суннатуллоҳ, медонӣ бароят чӣ мехоҳам? Агар хушбахтӣ як барг бошад, ман бароят як дарахти пур аз барг орзу мекунам. Агар умед як қатраи об бошад, пас ман барои ту як дарьё орзу мекунам. вагар дӯсти сармоя бошад, ман Аллоҳро бароят орзу мекунам, ки доштанаш бузургтарин сармоя аст. дар нигоҳи меҳрубононаи Аллоҳ бошӣ ва ҳамеша дар зери сояи лутфи Аллоҳи меҳрубон бошӣ ва аз даргоҳи Аллоҳ таоло бароят тамоми хушиҳо, муваффақият, сарбаландӣ ва бигзор Худованд туро ба ҳама орзуву амонат бирасонад. ҷашни мавлудатро муборакбод мегӯям. Суннатуллоҳи азиз, табрикнома аз номи банда Шамсиддин ва аз номи кулли дӯстонамон, бародаронамон. ҷашни мавлудат муборак, Суннатуллоҳ.